Дод аз бепулӣ. Дар чӣ корҳо машғулӣ? Мурдаем аз интизорӣ, бо меган бача зурӣ. Як сомона сарсон аст, Турсунзода ҳайрон аст. Барои камбағалҳо дар гушнагӣ як нон аст. Се сомона ҳам зур аст, Шириншоҳи Темур аст. Аз ман бар ин камбағал чанд растаяни дур аст. Панҷ сомона ба айнӣ дар сараш мондааст тоқӣ. Барои мани студент як нону як хаймоқӣ. 10 сомон ҳамадонӣ, аҳволама медонӣ, дар дасти пулдоракҳо эсу усу равонӣ. Дар 20 сомона сино, чашмома кардаст бино. Дар ҷайбам бошӣ агар, мерам ман сиди кино. 50 сомон Ғафурӣ, мекунад сӯям зурӣ. Аз чи аст аз мо дурӣ? Ҷайбам дарогар зурӣ. 100 сомон ба Исмоил, дилакам ба он моил. Дар бозору дар кӯча маро кардаст ӯ қоил. Нусратуллоҳи Махсум сураташ дар 200 сом. Дилакам дорад қомқом, туро куҷо кардам гум? 500 сомон Рӯдакӣ, ба фикрам аз кӯдакӣ. Бозор зеби ту дорад бо либоси тоҷикӣ.